Assalomu alaykum. Aka langari so'zi tinji samotyot kula. Акажон дами балинса даем ба худо ку вообще духтуру нигаҳмон намекунанд. Акажон сум дар қурба бояд сум додан ку бе сум омадаги мебинем ҷа ягон хел помӯш нест да акажон. Барои ҳамин ман медонам чӣ харӣ кунем ака. Ба худо ҳамин мани хитаем акажон. салому алайкум мардуми мусулмон, мардуми тоҷикистон, чӣ дар тоҷикистон. салому алайкум бародарони азиз, салому алайкум кули мардуми мусулмон. Бародаро, як бародарм як навор модабон кард. Ҳамин бародар кор мекардаста дар Тоҷикистон. Рӯзи кориш 25 сомонӣ будаста бародаро. 25 сомонӣ. Ана хонаву дар надошта будаста. Ҳамин бародар хоҳиш кард ки гулакш бемор будаста. мада ҳичи дар кор нест мега. Хатяби мега як ҷо макони биёвон ки ҳамунҷа зиндагӣ кунам бародаро. ба ҳамун хотир аз шумо хоҳиш мекунем бародаро. Кадомет ки зурат мераса ҳамин бародар як дастгирӣ кунем ки дар ми зиндагӣ ҳамин бародар роҳафтода нашава, як камтар роҳи зиндагиша биёва. ба ҳамун хотир бародарҷоно як кори ман тухам нест бародаро. Алҳамдулилло шукронаи худо мо ҳар як наворе мекунем, саҳмона мегзорем. Не ки кори ҳамакаса бо бародарҷоно дига ҳай. Ба ҳамун хотир аз шумо хоҳиш мекунем бародаро. ҳамин чишм табаҷа як дастгириш ки иншоалло ба амраи худо хуб мешава, ҳамаш назм мешава. И гулакак шабин, гулаки майдаак шабин. бин амира як дар ҳаёт як хирсаниш кунем. иншоалло ҳамаш хуб мешава. ё ҳам ҷавонмардан, ё ҳам рӯзе мешава ки бари мо ушмо дар чих меистад. баъд бародаро як канала гуфтам тавсиятом мекунам. ба номи Таҷ Муслим ҳамин бародармон фақат ҳамин корода бародари дистбахайра иншоалло ки ай дастиш меомагира мекуна. шумо медонед ки дар карантин чандин муҳоҷира чандин мардуми мусулмона дастгирӣ карданд. ира шумо наз медонед ба ном Абу Муҳаммад. номи каналаш Таҷ Муслим нависондагӣ. ман поёни ҳамин селка ҳамин монушамира як дастгирӣ кунем бародарҷоно. бигзор ҳамин хел ҷавонмардум бисёр шаванд. боқӣ дар амони аллоҳ бошем бародарҷоно. худованд нигаҳбонтон бошад. кадомит метонем бародаро ёрдам кунем, кадомит наметонем бародарҷоно. дар ҳаққиш дуо кунем. иншоалло ки ҳамаш хуб мешава, ҳамаш назм мешава. мо ки мо ҳеҷ кас нестем. ҳамин мо мардам ба дуои якдигар месавзем. худованд нигаҳбонтон бошад. салому алайкум мардуми мусулмон, мардуми тоҷикистон, чӣ дар тоҷикистон ҳастед, чӣ аз тоҷикистон берун ҳастед. ин духтараки ман биби Оиша. моҳи гузашта мо инро бо тариқи оператсия ба дунё овардем. худованд дар ин вазъият нигоҳ накарда бар мо тифле дод. ва мо аз шумо хоҳиш мекунем ки саҳми худро гузоред, чунки мо қарздор шудем ва мо 7 моҳ мешад ки дар як квартиран зиндагӣ мекунем, аммо 3 моҳашро пардохт накардем. ҳар рӯз бар мо мегӯянд ки аз хона баромада равед, чунки мо имконе ки дигар квартира рафтан надорем. ва ман шахсан худам кор мекунам. музди кории ман дар як рӯз 25 сомонӣ аст. аммо дар 25 сомонӣ ман фақат расход бар ин кӯдак дорам. қарздор шудагиам. ҳар рӯз қарздорон меоянд мегӯянд қарзои моро битие, аммо ман дода наметавонам қарзеро. барои ҳамин аз шумо хоҳиш мекунам ки камтаракам бошад саҳми худро гузароед. агар гузаронида натавонед, дасти дуо кунед ки мо аз ин мушкилӣ бароем. чунки худованд дар ин рӯзи саиди ҷумъа ҳар яки шуморо ба раҳи рост бо қалби пок ҳидоят кунад. ва аз худованди мутаолло дуо мекунам ки ҳар яки шуморо худованд чунин тифлаки ман бар шумо фарзанд ато намояд. боз
дуогӯи ҳар яки шумоям ва хоҳиш мекунам саҳми худро дареғ надоред, чун дар Тоҷикистон медонед зиндагӣ хеле душвор аст ва суме ки ман ба даст меорам дар зиндагиам намерасад. илтимос саҳми худро дареғ надоред.